салом алейкум дӯстони азизу меҳрубон, шумо дар канали Black Mafia қарор доред. мо имрӯз хостем дар бораи силсила филми туркии Ишқ ва нафрат қисми 22 бо забони тоҷикӣ ба шумо маълумоти пурра бидиҳем. иш тавре ки мебинед, Райҳон ва Мирон дар қисми 21 бисёр хурсанду хушбахт буданд, аммо хурсандии онҳо дер давом накард. мактубҳое ки ба Азиза аз ламбой меояд. Азиза фикр мекунад ки мактубҳоро Эсмас, Султон ё ин ки Гейнул мефиристад, аммо кадоме аз инҳо аниқ намедонад. Райҳон бошад мефаҳмад ки падараш ба ҳуш омадааст. бо ҳамроҳии Миран ба назди падараш меравад. Райҳон медонист ки Мирон қотил нест. ӯ хост ки падараш дар назди ҳама бигӯяд ки Мирон қасди ҷони ӯ накардааст ва Мирон гуноҳе надорад. аммо афсӯс, кор ба ранги дигар гирифт. Хазар мегӯяд ки Мирон ӯро аз баландӣ тела кардааст. лекин Мирон ин корро накарда буд. пас чаро Хазар Миронро гунаҳгор ҳисобид? барои духтари худро аз Мирон ва аз Азиза халос кардан Хазар ҳамин корро кард ва ҳамин гапро гуфт. Мирон бошад аз ғазаб девона мешуд. ба Райҳон гуфт: ту маро бовар карда будӣ, чаро маро танҳо мегузорӣ? Райҳон бошад падарашро бовар кард ва гуфт: ман дигар туро дидан намехоҳам, ту қотил ҳастӣ. Мирон тоқати танҳоиро накард, ба қаср рафт ва озод бошад суҳбати онҳоро дид. Насӯҳ хост Миронро бикушад, аммо Райҳон дар байн даромад, гуфт: маро бикуш ба ҷои ӯ. Фират ба одамҳояш омад ва ба Насӯҳ гуфт: дар бадани Хазар хуни Мирон аст. дӯстон, ба шумо якчанд саволҳое дорам, ҷавобҳояшонро дар комментария нависед. Хазарро аз баландӣ кӣ тела кард? Султон ё ин ки Фират? мактубро аз либосҳои Хазар кӣ гирифт? Эсмат ё ин ки Фират? ҷавобҳоро дар комментария интизор ҳастам. ҳатман қисми 22-ро бо забони тоҷикӣ интизор шавед.